Хоб, қабл аз занги телефонӣ як навори дигар ҳам ҳаст, ҳамира мебинем якҷоя, пас зангҳо қабул кунем. Бифармо. Раисҷумҳурии Тоҷикистон дар назар аст маоши кормандони буҷавӣ, нафақа ва стипендия аз 1 сентябри имсол 15% боло бурда шавад. Сокинон ва коршиносону масъулон дар робита ба он ки афзоиши маош то куҷо метавонад ба зиндагии мардум таъсир гузорад, назари мухталиф доранд. Албатта, баробари он, албатта, нархҳо то як сатҳ боло мераванд, вале хуб, мақсад чи аст? Мақсад беҳтар кардани вазъи зиндагӣ аст ва он хоҳ нохоҳ ба сатҳи некаҳолии мардум таъсири мусбӣ мерасонад. Чӣ мега? Мақсад беҳтар боло мераванд, баробари он, албатта, нархҳо то як сатҳ боло мераванд. Хоб, фарқ байни ҳамин ду нуқта дар чи аст? Вақте гӯё 15%, 15% маоши мардум боло мешавад ва нархҳо дар бозор гарон мешавад, яъне шумо кадом беҳбудии мардума дар инҷа хостем? Савол. Ин ҳамин нафар аксае ки мебинӣ, даъвои иқтисодчӣ дорад, яъне ки иқтисоддон аст. Баъзе нафарҳо таърифи бисёрш карданд, ки беҳтарин иқтисоддон асту хуб асту фалон аст, беҳмадон аст. Ман хоину хиёнаткорш медонам, агар ҳазор олиму донишманду файласуфам ки бошад, чун чандин тасмимҳое ки гирифт, чандин пешниҳодҳое ки вақтҳои охир мекунад, ҷиноят ҳаст, на ин ки ғамхорӣ ба мардум. Ин нафар мега ки тасаввур кунед, албатта ки ба боло бурдани фоизи маош ба мардум боз ҳам нархҳо дар бозор гарон мешавад. Пас фарқ байни ҳамин дута чи ҳастай? Фарқ байни миёни мову ту чист, бигӯ. Мега, фарқ байни ки агар нархҳо боло рававу шумо маоша каме болотар кунед, 15% боло кунед, яъне ки тафовут чӣ қадар аст? Баҳс сари чи аст? Пас шумо хубтарш накунед маоша боло, нарха бигзоред дар ҷош. Яъне барои мардум дар расонаҳошон мегӯяд, ки мардум нархҳо боло мешавад, яъне ки маош аз тарафи раиси ҷумҳур боло карда шуд 15%. Мардум бечора намедонанд, мегӯянд: ва хеле хуб, ҷаноби олӣ иқдом кардааст, не, Раҳмонов хеле иқдом кардааст. Аммо зери парда нуқтаҳои дига ҳастанд, ки э мардум, дар баробари маош боло шудан нархҳои бозор гарон мешавад. Агар як кило картошкара шумо 2 сум мехариден, дар замони кризис 3 сум, 4 сум мехаред. Ва ин кризис аз тибқи оморҳое ки созмонҳои тандурустии байналмилалӣ мегӯянд, давомдиҳанда ҳастанд, яъне эҳтимоли зиёд аст, ки дубора авҷ бигираву солҳо бикашад. Агар ки рафту ваксинаи ӯ ёфта шуд, хеле хуб, вале эҳтимоли зиёд мушкилиҳо аз пеш аст. Барои кишварҳои абарқудрат хайр аст, сармояи зиёд доранд, аммо кишварҳои мову шумо, ки мардум фақир аст, таъсири калон мебинанд. Ин нафар мегӯяд, ки нархҳо гарон мешавад. Бубинед, фарқ байни чи аст? Ё ғами мардума хӯрданд? На, иҷа барномаи Раҳмонов аст, ки гӯё пеш аз интихобот як коре барои мардум кард. Қаблан ҳам мову шумо дида будем, масъалаи худи қувваи барқ гарон шуд, гарон шуд, об гарон шуд, гарон шуд, масъалаи бозор, налогҳо, андозҳо чӣ қадар гарон аст, гарон аст. Вале хуб, мақсад чи аст? Мақсад беҳтар кардани вазъи зиндагӣ аст ва он хоҳ нохоҳ ба сатҳи некаҳолии мардум таъсири мусбӣ мерасонад. Ҳарчанд масъулон бовар доранд, ки бо афзоиши 15 фисадаи музди маош дар зиндагии сокинон беҳбудие мешавад, вале коршиносони мустақил назари дигар доранд. Инҷо таваррум аст ва мо медонем, ки дар як сол таваррум 7% мешавад ва вақте дар 2 сол 15% боло мебаранд, ҳеҷ чиз тағйир накардааст. Яъне мардум бо ҳамин пуле, ки ҳоло мегиранд, метавонанд ҳамон чизро харанд, ки қаблан пеш аз боло бурдани моҳона дар 2 соли қабл метавонистанд харанд. Яъне ҳеҷ чиз дар ин ҳолат тағйир намеёбад, фақат давлат таваррумро бо боло бурдани моҳона мепӯшонад. Худи сокинон дар мавриди таъсири боло бурдани маош ба зиндагиашон чунин мегӯянд. Пули зиёдӣ кия залал мекунад? Баръакс, фоида дорад. Дар тема бепарво бош, бо зиёдтар кунад, бо хубтар. Ҳамина ҳеҷ тағйир намедиҳад. Ҳамун зиёд кардан дар кор нест. Ҳоли овоза шуда истааст, ки зиёд мешавад. Аллакай бозор нарх калон, налогҳо баланд. 15% ба филм ҳеҷ тағйир наметавад. 15% худша 800 бошад, чанд мешавад? 900, 900 ҳам намешавад, тағйир намешавад. Маоши ҳадди ақал дар Тоҷикистон 400 сомонӣ ва мизони маоши миёна дар кишвар андаке беш аз 1300 сомонӣ. Маоши ҳадди ақал 400 сомонӣ ва маоше ки хоб нормал астай 1300 сомон дар Тоҷикистон. Нархи қимати бозорро бубинед. Яъне мардум, шумо ин нуқтаҳода бояд ҳисоб бикунед, фикр бикунед. Шумо канор бигузоред ӯ биное, ки Раҳмонов ё ки Рустам сохтеса имрӯз, ӯ масъалаи иқтисоди мо да ҳеҷ фоида надорад. Ӯ бинои фарҳангии парлумони кишвар, хоб, макони варзиш сохтеса, боғҳои фарҳангию ботаникию ошиқӣ сохтеса, ӯ ҳичи ба иқтисоди кишвар фоида надоранд. Ба иқтисоди кишвар роҳҳое, ки тарозу гузоштану пул мегиранд, ӯ фоида дорад, ки дар ҳисоби домоди Раҳмонов меравад. Ӯ ҷои фароғатие, ки дар Варзоб аст, Сафедор, дараи Сафедор, Сафеддара, ӯ фоида дорад, чун туристҳо мераванд, ки дар ҳисоби оилаи Раҳмонов аст. Боғҳои писта, намедонам, боғҳои ангур ва дигар дигар боғҳову дигар тиҷоратҳое, ки аст, масъалаи гумрук аст, масъалаи андоза, ин чизо ба буҷаи кишвар фоида аст, ки ҳамаи зери контроли як оила аст, ӯ фоидае надорад. Яъне ино мардума чизҳоеро нишон медиҳанд, ки гӯё Тоҷикистонро обод ё ки роҳе ки сохт. Масъалаи роҳ сохтан, об овардан, қувваи барқ додан вазифаи як ҳукумату давлат барои мардумаш аст. Ман ҳеҷ гоҳ намегӯм, ки ташаккур зиёд, ки шумо барои мардум роҳ сохтем, чун вазифатон аст, роҳ аз буҷаи кишвар сохтем. Аммо имрӯз баҳс сари маоши мардум аст. Дар 28 сол шумо барои мардум чӣ маош додем? Ин нуқтае аст, ки мардум бояд фикр бикунанд.